Снимаешь? Салом достойный азиз. Умедворим ки ҳамаш мухуб ҳастен, сиҳату саломат ҳастен. Достойни азиз, чӣ хелен созен, нағзен, бинависен комментариёда. Инамони созем. Ин рӯзи истироҳат ман хостам ки камтар ош кунам. Дар ҳавлӣ ҳози холам меоям. Неки сабзиро реза карда будам. Баъд курьер омад. Гуфтай, ина ман овардам закази Фаберлика. Ина достойни азиз бинед. Нишон бидам? Ҳолку нишон бидед. Ассалому алайкум дӯстони азиз. Умедворам ки тансиҳату хонобод ҳастен. Имрӯз чихел сабри нагуфт рӯзе выходное. ҳозир насиб боша мо ош мекунем дар ҳавлӣ. Работчи дорем дар хонамон. Сабрина маша нақл мекуна. Мо бо дата хона дорем. Бар ба бар. Соседские хона, да? Вот, ҳама холам, кати ҳамай ойлаш, аму хонада прописка кадагиай. Неки бад очам... Мумамне даже, да. Неки бад очам мега... Хай, теда мефрушем аму хонада. Холамда фрухтай аму хонара. Хай камтар арзонтар. Вот, бароки холамай. Инам тари достойни азиз, ози аму хонара ремонт кадестан. Тағоим, кати бачаи холам. Вот. Ремонт кадестан холам бо. Ина достойни азиз. Ози шмода нишон медам заказои Фаберлика. Фақат очам агар акция боша, да, ягон скидка боша Фаберликда, очам мегирам духёра, чизи боша Фаберликда. Барои ки очам скоро акома зан мета, бояд духи ягон бихара, кремо бихара барои туя, да. Вот. А ози возможность дора, шанс дора, ози мехара, ки бад нахара. Все равно амюра бад мирем магазин мехарем охи. Бароям ҳози кам-кам гирифтан мегирам, кадомиш намебинам акция, скидкаи нағз дорем 26%. Гирифтан мегирам, партофтан мегирам. Бениҳоят чизои нағзай. Ина достойни азиз, дата духи ранги комплект ворим. Ёда акция будак, ина викинг иш и валькюри. Иш женский шай. Вот, женский, иш мужской духи. Бушам хушруайский. Бисёр хушруай. Буи барои медитация, да? Барои нервиёта ором мекна. Вот, ами духи. Бениҳоят буш хушруай. Ман чанд бор гирифтам ами мужскоеш ки да бачаҳам гирифтагӣ будам. Идофар ҳар душта акция будак. Вай гирифтам. Дар кор мешава, хай мемонам насиб боша. Естественные духи травяные. Нам тари достойни азиз. Баъд агар шумо дар кор боша духтаро заказ доставка ҳамаи шаҳрро дорем равон мекунем. Скидкаи нағзқатӣ, нархи нағзқатӣ равон мекунем. Ман дар болошон ягон пул намемонам. Ман дар балош бимона бас 100 бор шукронамаи Фаберлик, ман оши нағз мегирам, ойлуки хушро мегирам. Ҳамиш ман достаточно шукронаи аллоҳа мекунам. бо духи Queenship бисёр буш хушруай. И аҷоиб бӯи хушро дора. Буш бениҳоят хушруай ки духи фасонан ё духи пеши Фаберлика ман фақат чӣ мекунам заказ мекунам насиб боша ба келинакома. Худо насибшон кунад бачаакома зан доданиям. Барои ами уже ҷамъ када, амхали тайёр када мемонам ҳамаша. Женские духи. Баъд гирифтем парфюмерная вода Пуртужур. Мо бисёр гирифтем духи. Чанд бор гирифтем. И духи чистиша дора, калонаи хеле коробкаш. Фақат мо мегирифтем. Идофар бо парфюмерная водаша гирифтем. Як духтара гуфтагӣ буд ки ам парфюмерная водашни апаҷон буш хушруа бениҳоят. Вақти ман заказ шуруӣ кардам духи, гуфт ки ман доштам парфюмерная вода буш хушру буда. Идофар баъд заказ кардам барои худмона. Хел. Идани акция буд, якта духи заказ мекунем хел Пуртужур вай подарок ин хеле чиш будак да? Гел для душа. Гел, дутта омадагиай бо. Намтари достойни азиз, гел для душа бушни бисёр хушруай. Ман шумода айрости мегум. Тавсия медамам. Серьезно мегум ки бушон бисёр хушруай. Вообще вся продукция Пуртужур, духёшни, парфюмерная вода, гель для душа, чизи боша бушон хушруай.
намтари достони азиз. Баъд бо пудраочам гирифта бахадшам. Пудраи Faberlic бисёр пудраи нежняй, хушрӯ на Нишон кожу бутеку. ложится. Ина достони азиз. анами пудра нархи шуқа қимат нестай, лекин бисёр ҳам нағзай. Тем более барои ами одамои Тоҷикистонда фақат мефурӯшанд ки сафед кунада. анами саб сафед мекуна ҳамқа хушрӯи аст, ки нежни як дар рӯ мешина хушрӯ мулоимак мекуна рӯра бениҳоят пудраи хушрӯай. назар ба дигар пудро ин нархиш камтарак арзонтаракай. агар заказ карданӣ бошед духтаро марҳамат заказ кунед, скриншот кунед, мада партоен ватсап дар рақамҳои телефона мемонам, ма шуморо равон мекунам дар куҷое ки бошен иншоалло. ман гуфтестам ку ма дар болош ягон пул намемонам, скидкаи насқати шумода иншоалло ки равон мекунам. О, достони азиз, амика чиз мо заказ кардем. Ҳайбат бо заказ мекунем, заказ кардам мегирем. рост барои ки мо шанс дорем, барои ки мо дар скидкаи нағзай вақте дар Faberlic кор кунем, скидкаи нағз қати мегири тавара ай склад, ай Faberlic, ай компания 20%, 26%, озимада 26% арзонан ҳамаи ами маҳсулотои Faberlic. ами барои ҳамқа гирифтан мегирем. Серавно ман ҳами чизоро ҳозир тӯй кунам, бачаҳома мирам ай магазин мехарам, қимат чӣ дар кормада. ҳозир ман шанс дорам, ҳозир ҳамашам мегирам, тайёр мекунам, насиб боша. баъд ҳамаи чизаком тайёр барои ту, Сабрин. Бо достони азиз маҳсулотои Faberlic бисёр качественные, бисёр экологичные товары, естественные, природные товары. Тем более кремош мо байни гапеда медорам, дар рӯи ҷаҳон дар ҷои якум меистанд байни кислородни кремои ами ҷаҳонда. Кислороднян кислород вақте ки дар пӯсти бадани мо намераса, дар рӯи мо намераса, рӯи мо ба зудӣ ошангҳо пайдо мекунад, таровати зебогиша гум мекунад. барои ҳамин ҳатман ай кремои Faberlic бояд ки духтарако мо истифода барем. Инами хел очамни кремои Faberlic мекуна ози на 15 лет моложе шудай. раҳмат. Инамтари достони азиз, барои мека дар рақамҳои болои экран занг занен, обязательно Faberlic да регистрация шавен, ёки обязательно заказ кунен маҳсулотои Faberlic бисёр качествениян. Инамтари достони азиз. Инам хел духтарако баъд бисёриҳо менависанд ки вай бачатон зан доштаку, мега бо занаш меди, мега бачаи калонитон зан дошт, набира доште. Ну, хай чӣ бигем? Хай урус намешава. рости гап дӯстони азиз, мада фарқш набуд одами нағз бошада кадом миллати бошад, дар инҷа мисол миллат рола бозӣ намекуна. даже ман вақте видео мекардам мегуфтам ки ягон гап мегуфтан, ягон комментарияда ки ихелохел урусоро ягон гап мегуфтан, мара қаҳр мекардад. мегуфтам ки бачаам хушбахт боша, сами главне бачаам хушбахт боша, хотваи немиси ай урусе каси боша, лекин хай гуноҳ аямо духтар худаш гузаштак да. то ами охирон чира маж тоқат када истодам, мисол ради кӯдак шам кӯдак дорам гуфта, лекин гуфти Сабрина ки урусай намешидай. барои ҳамқа насиб боша, худо хоҳад бачаакома ҳам калониша, ҳам айдакиша зани муъмина мусулмон метам ина боша ягон кандидатура нависен, иншоалло ки мебинем. туи калон мекунем, насиб боша, бо ҳамаи шумода туида таклиф мекунем. худо хоҳад, худованд ҳамаро расона. Влог мекунем обязательно ба шумора. Насиб боша. Достони азиз, барои мика ждите. Инамтари достони азиз, навори мора ҳамаи наворои мора то охир тамошо кунен, лайк бимонен, комментарий нағз бинависен, кандидатурада бинависен, обязательно очамда бинависен дар WhatsApp. Агар ягон духтари басавода бидонен, Россияда желательно калоншидагӣ боша, духтари хуб боша, духтари хоксор боша. мисол агар дар Россия мисол калоншидагӣ боша, ранги фарзандоима бунақстар мешавад, ки дигаришона бунақстар мефаҳманд. барои ки акакои ма дар Россия хай калоншидагем, всё равно камтар урусира
нахстарми донун. ранги хидам гап мезананд. Не, бо хафанашамам ки бигани ма ранги гап намезанам. Ма состар гап мезанам. Не, акум чанд солагишанда Россия омадан? Акай калони 6 сола буда ва диемги 4 сола омада буданҳо. Хаям дари дӯстони азиз, ма чанд солагим? Ма иҷодата влучидам. Инам дари дӯстони азиз. Всё, наворои моро ҳамаро то охир тамошо кунед. Бо мо бошед. Хайр, дӯстони азиз.